ромис масалан метонед мо ба гӯед ки масалан ҳамон латукуб чӣ хел шуд, сабабаш чӣ буд? Масалан ки шумо латукуб кард ки шумо аз овоз мондед? нависед. Сабаби заданашон чӣ буд? Чӣ гуфта ки шумо задан? Ягон сухан карда занме, аввал сухан карда баъд занме чӣ гуфт? Лоқqa шудаим. Чӣ мегӯянд яъне то? Ва зур шудагими, лоқqa шудагими, зур шудагими маъно. Шумо ягон гап гардонда будед ё чи ягон гап гуфта будед пеш аз? Шумо ягон гап шуда буд? Нашуда. Ягон гап нашуда буд. Ин якум бор буд ки шумо задан ё пеш аз инам мезадан? Як бор амаки буд. Масалан дараф шумо аз забонатон масалан гирифт ё ки баъд аз задан камтар гап мезадед ё ки як бора масалан аз гап мондед? Вақте ки зад ғалтиди баъд вай монде ё ки нишон дед. Ғалтидед баъд аз забон мондед. Боз задан гирифт ё ки дигар назадан? сар заданме, сар ба. Фақат сар боле сар. Фақат дил ба зада? Ягон кас набуд дар ҳамин вақт шумо ҳеҷ? Пост набудме, солдат пост ба набудме. Дурба буд. Шумо ягон бор дар ҳамин се моҳ гап назадед? ҳозир чӣ хел аст вақте ки гап намезанед, ҳолати шумо чӣ хел аст? Мушкил аст? Сар вазм мегӯяд, сар дард мекунад. Фақат саратон дард мекунад. Гулу чӣ? гулу чӣ? Гулу инҷа дард мекунад. зекар медорад, намешавад. нажимат кардаги. Уно ягон бор ба хабаргиртон омадан, оное ки шумо задан ё ки аз наомадан? Ягон кӯмак накардан? арбаи гуфташ ки ҳавай баро дусемиш ҳамин гулум базад ба парри дасту заду дусемиш гулум базаду гашта ман ки ғалтидам беҳуш шудам гашта як ду та се дақиқа сарам мафроға гашта ман беҳуш шудам вай аз як ҷо пойда истодааст гашта вақте ки ман ба ҳуш худамро ба ҳуш омадам баъд омада болои сари ман дуғу даран кард ки ту агар ба ягон кас агар гӯӣ агар вай туро то охири хизматат туро буз мегӯянд вай мекунанд гуфта инро таҳдид кардааст ки агар гӯӣ ба баъди вай хизмат бо вом мехӯрем туро би ман чо мекунам инро дуғу даран кардааст. Яъне то ин муддат писаратон гап задан метонест? Метонест. Охи як сол муддати даҳани ма хизмат кард. Гап задан метонест. Ки ба шумо хабар дод ки фарзандтон ҷароҳат бардоштааст дар беморхона аст? ман ҳамон вақт дар беморхонаи марказии ноҳияи Айнӣ барои табобат будам. маро телефони бо номерҳои ноаён ба ман занг зад. гуфт ки шумо падари сарбоз Раҷабов Сангимои Раҷабов бебахшед Раҷабов Шарифов Ромизҷонми? Ман гуфтам ҳа. баъд гуфтам чӣ гапа? ман ту ки гуфтам? Ман гуфт сарбоз аз қисми ҳарбиаш. вай гуфт муддати як моҳ ҳаст ки дар санчасти гост вай час хоб рафтасу гап задан наметавонад. шумо омада ягон касе дорад гуфт ки инҷа хабар гирад шаҳр. ва ман телефон кардам бачаҳо ҳаминҷо буданд. бачаи худам як калонашам худиш донишҷӯ. баъд омада хабар мегирад ки ҳамин хеле гап мебиёд мебинад ки ҳамин аввал янг шудааст ки дар ҳамон госпитал хоб будааст ягон кас хабар надодааст.
با پدر و مادرش خبر دادن با ما نه با دختراش همین جتی بودم به اینا خبر دادن بعد همین اون بچه دانشجوی کشته است کنه واسه بعد میبینم میبینه که همین خیلی دم نمیزنه بعد میخواد گیرکون میره دکش بعد میگه همونطور بعد دکش میگه بعد همونجا عزیزونی خودی همین بعد شگفت شده میشه بعد با وسطای همون دکتر غازی زاده که کپیتان غازی زاده هم پرکراتورا رفته بعد با هم میپرسن بعد همونجا کپیتان غازی زاده بیاننامه می‌نویسد از اینا بعد همونجا روز دویم اپریل بودم بعد یک وقتی خیلی من دیدم میبرم روز 13 من که از اون طرف اومدم عینی بعد اومدیم روز 12 نرسیدم اینجا روز 13 پرکراتور رفتیم که تو حال یکون چوره دیگه نه بعد گفتن که ما باید دیگه کسب سپرده جوان کپتان غازی زاده گفت من دیگه کسب سپردم گفت از جهتی که من سرکار بودم نتونستم بردن دیلره کردن بعد با پاپاکون قلندر زاده سپردگی بوده است